тоҷикистону Туркия ҳамкориҳоро дар соҳаҳои саноату иқтисод ва бахшҳои муҳими иҷтимоӣ тақвият медиҳанд. Дар доираи баргузории форуми саноатии иқтисодии Тоҷикистону Туркия ки бо дастгирии ҳукумати мамлакат ва ташаббуси Вазорати саноат ва технологияҳои нави Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе баргузор гардид, натиҷаҳои ҳамкории дуҷониба ва нақшаҳои оянда дар самти рушди истеҳсолот ва ташкили корхонаҳои нави инноватсионӣ мавриди таҳлилу омӯзиш қарор гирифт. вазири саноат ва технологияҳои нави Ҷумҳурии Туркия аз ҳамкориҳои судманди Ҷумҳурии Тоҷикистон дар соҳаи саноат, аз ҷумла бунёди корхонаҳои муштарак, афзоиши ҳаҷми содирот ки барои ҳарду давлат манфиатовар мебошад, изҳори хушнудӣ намуда, нақши баргузории форуми мазкурро ҷиҳати истифодаи самараноки захираҳои мавҷуда ва омӯзиши таҷрибаи якдигар муҳим арзёбӣ карданд. имрӯза чорабиние ки дар шаҳри Душанбе пойтахти Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид худ як иқтидоми хеле бузург аст. То имрӯз натиҷаҳои ҳамкории байни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Туркия хеле назаррас мебошад. мо умед дорем ки дар ояндаи хеле наздик равобит ва муносибатҳои дуҷонибаи иқтисодӣ, тиҷоратӣ ва саноатии Ҷумҳурии Тоҷикистону Ҷумҳурии Туркия рушду таҳким биёбад ки он ба манфиати ҳарду кишвар хоҳад буд. айни замон байни Тоҷикистону Туркия қариб 60 корхонаи муштараки саноатӣ таъсис дода шуда, бо мақсади рушди ҳамкории иқтисодию тиҷоратии ду кишвар дар шаҳри Душанбе маркази тиҷоратии Вафо фаъолият дорад. дар доираи ҷаласаи 11-уми комиссияи байни ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Туркия ки 11 октябри соли 2021 баргузор гардид, намояндагони вазорату идораҳои ҳар ду кишвар раванди ҳамкориҳо ва нақшаҳои минбаъдаро барои рушди соҳаҳои иқтисодию иҷтимоӣ муайян намуданд. дар форум намояндагони вазорати саноат ва технологияҳои нави Ҷумҳурии Тоҷикистон доираҳои соҳибкорию тиҷоратии Туркияро барои саҳм гузоштан дар рушди иқтисодиёти Тоҷикистон, хусусан соҳаи саноат ҷалб намуда, таъкид намуданд ки Тоҷикистон дорои захираҳои бои энергияи сабз, маҳсулоти кишоварзӣ, маъданҳои кӯҳӣ ва сайёҳӣ мебошад ки барои рушди инфраструктураи онҳо, аз ҷумла коркарди маҳсулоти кишоварзӣ ва бастубанди он, модернизатсияи корхонаҳои саноатӣ ниёз ба сармоягузорон дорад. аз ҷумла ҷиҳати таъсиси паркҳои технологӣ дар Тоҷикистон ки Ҷумҳурии Туркия дар ин самт таҷрибаи ғанӣ дорад, тақвияти ҳамкориҳоро саривақтӣ шумориданд. зиёда аз 50 ширкатҳои туркӣ, аз ин миқдор ҳам зиёдтар ширкатҳои саноатии Ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок варзида истоданд. ду ширкат аллакай ҳавасмандии худро барои ба роҳ мондани ҳамкорӣ зоҳир намуданд. ду санади ҳамкорӣ миёни онҳо ба роҳ монда шуд. Якташ дар самти сохтмони иншооти, яъне ки маркази савдо ва саноат, дигараш буд дар ба роҳ мондани ҳамкорӣ дар самти таъсиси марказҳои логистикии саноатӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. дар ҷаласа ҳамзамон намояндагиҳои дипломатии ду кишвар, сармоягузорон, субъектҳои бахши хусусии Тоҷикистон ва Туркия, ҳамкориҳои дуҷониба дар соҳаҳои тиҷорат ва сармоягузорӣ, нақлиёт, саноат, маориф ва илм, кишоварзӣ, муҳоҷират, энергетика, тандурустӣ, фарҳанг ва сайёҳиро муҳим арзёбӣ карданд. дар соҳаи саноати сабук, дар саноати мошинисозӣ ҳамкории мо бо Ҷумҳурии Туркия бисёр назаррас мебошад. мақсад аз баргузории чорабинии мазкур равнақ додани ҳамкориҳои байни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Туркия мебошад. корхонаи муштарак байни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Туркия дар Тоҷикистон кору фаъолият бурданд дар самти баровардани автобусу троллейбусҳо, инчунин коркард намудани ашёи хом дар самти коркарди пӯст, яъне ки корхонаи муштарак дорем ки бо номи Матинчар. қобили қайд аст ки дар 6 моҳи соли 2021 гардиши мол байни Тоҷикистону Туркия $177 миллион ташкил дода, соли 2020 дар қиёс ба соли 2019 17% афзоиш ёфта $323 миллион ташкил дод. дар идомаи форум байни Вазорати саноат ва технологияи нави Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Туркия протоколи ҷаласа ки аз нақшаи амал бо зиёда аз 117 банд ки ҳамкориҳои дуҷонибаро дар соҳаҳои саноат, тиҷорат, технологияи нав, тандурустӣ ва дигар самтҳои иҷтимоиро дар бар мегирад, ҳамзамон ёддошти тафоҳум байни Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва Идораи амволи давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ширкати Козгеби Ҷумҳурии Туркия ба имзо расонида шуд.